Здравствуйте, друзья! И мы сегодня продолжим изучение темы притяжательных местоимений в русском языке. И сегодня мы с вами научимся правильно задавать вопросы, кому принадлежат вещи. Итак, ассаламу алейкум, дӯстони азиз, ва мо имрӯз омӯзиши мавзӯи ҷойнишинҳои соҳибиро давом медиҳем, ва дар ҷараёни ин дарс шумо ёд мегиред воситаи дурусти савол додан, ки ашёҳо ба кӣ тааллуқ доранд. Челе ки дар забони тоҷикӣ савол медиҳем: ручка аз они кист ё китоб аз они кист, мактаб аз они кист ва ғайра. Ин гуна саволҳоро мо имрӯз ба забони русӣ доданро ёд мегирем. Дӯстони азиз, ман аз шумо хоҳиш менамоям, ки таваҷҷӯҳи хуб ба ин саҳифа зоҳир намоед. Дар қисми болои ин саҳифа, чизе шумо мебинед, ҷойнишини он навишта шудааст. Дар қисми дуюм она, сеюм оно ва чорум они. Аллакай шумо бо ин ҷойнишинҳо аз дарсҳои гузашта ошно ҳастед, ва ин ҷойнишинҳои, ин ҷойнишини он ҷойнишини исмҳои мужской род, она ҷойнишини исмҳои женский род ва оно ҷойнишини исмҳои средний род ва они ин ҷойнишини исмҳо дар шумораи ҷамъ мебошад. Ва вақте ки мо савол медиҳем, ашёҳо ба кӣ тааллуқ доранд, албатта, ҷойнишини саволӣ итоат мекунад ё ба ҷойнишинҳое ки мо савол медиҳем, ба ҷойнишинҳои саволӣ таъсир мерасонад исмҳо, ба монанди чей. Ин ҷойнишини саволӣ барои исмҳои мужской род аст, ба монанди чей это зонт. Зонт ки исми ҷинси мардона ё мужской род мебошад, мо савол медиҳем бо ҷойнишини саволӣ чей. Чей это зонт? Это мой зонт. Чей это дом? Это наш дом ва ғайра. Ва дар қисми дуюм, ки женский род аст, чӣ хеле шумо мебинед, ҷойнишини саволии мо чья аст, ба хотири он ки чья, ба воситаи ҷойнишини саволии чья мо мепурсем, ки ашёҳое ки ё ки исмҳое ки тааллуқ ба ҷинси занона доранд, ба кӣ тааллуқ доранд, ба монанди чья это ручка. Ручка ки исми ҷинси занона ё женский род аст, барои ҳамин мо ҷойнишини саволии чья истифода мебарем. Чья это ручка? Это моя ручка. Чья это книга? Это моя книга. Боз як бора такрор менамоям, ки дар қисми якум чей истифода мебарем, ҷойнишини саволии чей истифода мебарем бо исмҳое ки тааллуқ ба мужской род доранд, ва чья истифода мебарем, яъне ҷойнишини саволии чья истифода мебарем бо исмҳое ки тааллуқ ба женский род доранд, ба монанди чей это зонт, чья это ручка. Ва қисми дигаре ки шумо мебинед дар ин ҷо, средний род аст, ва ҷойнишини саволӣ барои исмҳои средний род ин чьё мебошад, ба монанди чьё это перо. Перо ки ин исм тааллуқ ба средний род дорад, мо вақте мехоҳем савол диҳем, ки перо ба кӣ тааллуқ дорад, мо мепурсем: чьё это перо? Яъне интихоби ҷойнишини саволӣ вобаста аз исмҳо. Чьё это перо? Это моё перо. Чьё это пальто? Это моё пальто. Ва қисми охирон, ки дар шумораи ҷамъ аст, ин ҷойнишини саволии чьи истифода бурда мешавад бо исмҳое ки дар шумораи ҷамъ ҳастанд ва ҷойнишини онҳо они аст, ба монанди чьи это дома. Дома ки ин исм дар шумораи ҷамъ аст, новобаста аз оне ки мужской, женский ё средний род аст, мо таваҷҷӯҳи хуб бояд зоҳир намоем, ки ин исм дар шумораи ҷамъ аст. Барои ҳамин ҷойнишини саволии мо чӣ мебошад? Чьи это дома? Это мои дома. Чьи это, это ро ман ба пуррагӣ нанавиштам. Чьи это книги? Это наши книги. Яъне интихоби ҷойнишини саволӣ вобаста аст аз исмҳо. Яъне исмҳо агар тааллуқ ба мужской род дошта бошанд, мо интихоб мекунем чей, вақте ки дар шакли танҳо аст, ба монанди чей это зонт, дар женский род чья это ручка, чьё это перо дар средний род ва чьи это дома дар шумораи ҷамъ. Ва биёед бо ҳам Саволҳои дигареро меомӯзем, ба монанди «Чей это?». «Чей это» — ин як воситаи машқи истифодабарии чей, чья, чьё, чьи аст, ки шумо аз истифода аз ин таблица карда исмҳои мужской род ро дар ин макон ва исмҳои женский род ро дар ин макон ва исмҳои средний род ро дар ин макон ва исмҳое ки дар шумораи ҷамъ аст, дар ин макон истифода бурда саволҳо диҳед, ба монанди «Чей это дом?», «Чей это стул?», «Чей это карандаш?», «Чей это компьютер?», «Чей это стол?» ва ғайра. Яъне ки стол аз они кист, компютер аз они кист, телефон аз они кист ва ғайра. Ва дар ин қисм бошад: «Чья это?», «Чья это ручка?», «Чья это книга?», «Чья это дверь?», «Чья это кепка?», «Чья это тетрадь?» Ва дар қисми дигар, ки чьё аст: «Чьё это пальто?», «Чьё это метро?», «Чьё это здание?», «Чьё это задание?» ва ғайра. Дар қисми охир, ки чьи аст, шумо метавонед дар ин макон исмҳое ки дар шумораи ҷамъ ҳастанд нависед ва пурра намоед, ба монанди «Чьи это карандаши?», «Чьи это книги?», «Чьи это дома?», «Чьи это компьютеры?», «Чьи это телефоны?», «Чьи это лампы?», «Чьи это школы?» ва ғайра. Ва воситаи дурусти ҷавоб додан ба ин саволҳо дар қисми поён, чизе ки шумо мебинед, ҷойнишиниҳои шахсиро ман навистам: я, ты, он, она, мы, вы, они. Вақте ки савол пайдо мешавад, ки «Чей это дом?», агар мо гуфтанӣ бошем, ки ин хона аз они ман аст, мо мегӯем: «Это мой дом». Агар аз они ту бошад: «Это твой дом», «Это его дом», «Это ее дом», «Это наш дом», «Это ваш дом», «Это их дом». Агар савол бошад, ки «Чья это ручка?», агар аз они ман бошад, ман мегӯям, ки «Это моя ручка». Аз они ту бошад, ман мегӯям: «Это твоя ручка». «Это его ручка» — аз они ӯ мард, аз они ӯ зан: «Это ее ручка», «Это наша ручка», «Это ваша ручка», «Это их ручка». Ва агар саволи дигаре бошад, ки дар средний род: «Чьё это пальто?», ман агар ҷавоб диҳам, ки аз они ман аст: «Это моё пальто». Агар аз они ту: «Это твоё пальто». Аз они ӯ мард: «Это его пальто». Аз они ӯ зан: «Это ее пальто». Аз они мо: «Это наше пальто». Агар аз они шумо бошад: «Это ваше пальто». Аз они онҳо бошад: «Это их пальто». Ва дар ин макон, чӣ хеле мо гуфтем, исмҳоро дар шумораи ҷамъ истифода мебаранд: «Чьи это книги?». Агар ман гуфтанӣ бошам, ки ин китобҳо аз они ман ҳастанд, ин китобҳо, таваҷҷӯҳи хуб зоҳир намояд, ки шумораи ҷамъи китобҳо аст дар ин ҷо: «Это мои книги», «Это твои книги», «Это его книги», «Это ее книги», «Это наши книги», «Это ваши книги», «Это их книги». Акнун, дӯстони азиз, биёед бо ҳам ба иҷрои ин машқҳо шурӯъ намоем. Чӣ хеле шумо мебинед, дар қисми чапи ин саҳифа ҷумлаҳои саволӣ навишта шудааст бо аломати саволӣ ва вазифаи шумо дар ин машқ бояд ҷойнишинҳои саволии мувофиқ навишта ин ҷумлаҳои саволиро пурра намоед. Ва таваҷҷӯҳ намоед, ки чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо «это дом» навишта шудааст ва аломати савол гузошта шудааст. Яъне дом, ки тааллуқ ба мужской, исми дом, ки тааллуқ ба мужской род дорад ва дар шумораи танҳо аст, бояд шумо ҷойнишини саволии мувофиқ дар ин ҷумла навишта ҷумлаи саволиро пурра намоед. Ва ман як ҷумларо барои шумо ошкор менамоям, яъне як ҷойнишини саволиро. Дом, ки мужской род аст, дар шумораи танҳо аст, мо ҷойнишини саволии чей менависем ва ҷумларо пурра менамоем, ба монанди «Чей это дом?». «Чей это дом?» — хона аз они кист? Ва шумо метавонед, ки ин видеоро бозист намуда ин машқро ҳал намоед ва баъд аз якчанд сония ман ҷойнишинҳои саволие ки пурра намудам, ман барои шумо онҳоро ошкор менамоям. Марҳамат, ба иҷрои ин машқҳо шурӯъ намоед. Дӯстони азиз, агар шумо ба монанди ин ҷойнишинҳои саволӣ ин ҷумлаҳои саволиро пурра кардагӣ бошед, ин маънои онро дорад, ки шумо ба пуррагӣ мавзӯъро фаҳмида ва яъне иҷрои ин машқҳоро ба пуррагӣ дуруст ҳал намудед. Ва биёед бо ҳам як бор ин ҷумлаҳои саволиро такрор менамоем: «Чей это дом?», «Чья это ручка?», «Чьи это карандаши?», «Чей это словарь?», «Чьи это гаражи?», «Чьи это тетради?», «Чья это это лампа, чье это пальто, чей это пенал, чьи это стулья, чей это телефон. Акнун, дӯстони азиз, биёед бо ҳам ба иҷрои машқҳои қисми дуюми ин саҳифа шурӯъ намоем. Ва чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин макон ҷумлаҳо дар ҳолати тасдиқӣ навишта шудааст ва баъд аз ҳар як ҷумла дар қавс, дар скобка ҷойнишинҳои шахсӣ навишта шудааст, ба монанди мы, она, я, вы, они ва ғайра. Ва мо бояд ҷойнишинҳои соҳибиро дар асоси исми ин ҷумла ва ҷойнишинҳои шахсӣ, ки дар скобка омадааст, дар қавс омадааст, интихоб намоем. Ва як бори дигар такрор мекунам, ки дар ин ҷумлаҳо, яъне, бояд шумо дар ҷойҳои холӣ ҷойнишинҳои соҳибиро нависед. Ва барои шумо ман ҷумлаи якум ва дуюми ин қисмро ошкор менамоям, то ин ки барои шумо барои иҷрои ин машқҳо фаҳмотар бошанд. Ва биёед, ҷумлаи якумро барои шумо ошкор намоем. Ва чӣ шумо мебинед, дар ин макони холӣ мо навиштем «наш». Барои чӣ мо «наш» навистем? Яъне мо гуфтем, ки дар асоси исм ва дар асоси ҷойнишини шахсие, ки дар қавс нависта шудааст, мо ҷойнишини соҳибӣ интихоб мекунем. Инҷо «дом» омадааст, «дом», ки тааллуқ ба мужской род дорад, ва дар скобка «мы» омадааст, ки ҷойнишини шахсӣ барои «дом», яъне хонаи мо, мешавад «наш». Барои ҳамин ин ҷумларо мо пурра намудем бо ҷойнишини соҳибии «наш», ва ки дар натиҷа шуд «Это наш дом». Ва ҷумлаи дуюм, ки дар скобка «она» навишта шудааст, мо бояд гӯем, ки ин ручка аз они зан аст ва ҷойнишини соҳибӣ дар ин ҷумла мешавад «её», яъне «Это её ручка», ин ручка аз они зан аст. Ва монанди ин ҷумлаҳо шумо дар ҷойҳои холӣ бояд ҷойнишинҳои соҳиби мувофиқ интихоб карда нависед. Ва ҳозир шумо метавонед, ки ин видеоро бозист намуда, ба иҷрои ин машқҳо шурӯъ намоед ва баъд аз якчанд сония ман воситаи дурусти ин ҷойнишинҳои соҳибиро барои шумо ошкор менамоям. Марҳамат. Дӯстони азиз, акнун шумо метавонед, ки дар асоси ин ҷумлаҳои пурра кардашуда ҷумлаҳои худро тафтиш намоед. Агар шумо дуруст карда бошед, ин маънои онро дорад, ки шумо дуруст мавзӯъро фаҳмида ва шумо қобилият доред, ки ин гуна машқҳоро ҳам ҳал намоед. Дӯстони азиз, барои шумо сарбаландию комёбӣ таманно дорам. То дарсҳои оянда. Дорогие друзья, желаю вам всего самого лучшего и до следующих уроков. Всего доброго, до свидания.